ширкати ҳавопаймоӣ парвозҳоро дар хатсайри Тошканд рости мо ҳам хело бекорем, ягон кор нест сай. Праваи тоҷикӣ хати дар Россия. Мошин бихарӣ барои ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем оиди парвозҳои нав миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон ва арзон шидани нарху навои чиптаҳо. Бародарое ки дар Русия шаҳри Москва ва Московский област қарор дорен, хоҳем ки границаи Қазоқистон перескат кунен бо нархи арзон шофёрои бо таҷриба. Номерошон мебирояд занг бизанен, хичон аз зари хонатон мегиранд, баъд аз 100% граница мегзаронандтон. Як ширкати дигар парвозҳоро миёни Узбекистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз мекунад. яъне ки ширкати ҳавопаймоӣ миёни Узбекистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои нав ба нақша гирифтагӣ ҳастанд. ширкати ҳавопаймоӣ парвозҳоро дар хатсайри Тошканд Душанбе ва Тошканд Самарқанд Душанбе ва Самарқанд оғоз мекунад. тибқи иттилооти оҷонсии ҳавонавардии граждании ҷумҳурии Тоҷикистон, нахустин парвоз дар масири Душанбе Тошканд Душанбе ва Самарқанд Душанбе ба анҷом расонида мешавад. ба гуфтаи манбаъ, дар ҳар ду хатсайр парвозҳо ҳафтаи 2 маротиба ба нақша гирифта шуданд. яъне ки парвозҳо миёни Душанбеву Самарқанд тӯли чанд қад хеле ки медонед маҳдуд шидагӣ буд ва набуд ва хушбахтона парвозҳои нав ба роҳ монданд бо нархи навои арзон. арзиши чипта дар масири Тошканд Душанбе аз 650 сомон сар мешавад ва аз Самарқанд ба Душанбе бошад ё ки аз шаҳри Душанбе ба Самарқанд бошад 460 сомонира дар бар мегирад. ин парвозҳо аллакай роҳандозӣ шудагӣ ҳастанд. шумо метавонед ки мисол аз шаҳри Душанбе ба Самарқанд низ бо тариқи ҳавопаймо сафар бикунед, аллакай роҳандозӣ шудагӣ ҳастанд. бо нарху навои арзонтар мусофиркашонӣ мекунанд. ин буд информатсияи нави мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумода ҳиҷомаи бепул ё доруҳои гиёҳӣ дар кор бошад, тамошо кунед, заказ кунед. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. барои фарбе ё хароб шудан боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. Мирзоназар нависонда. ассалому алайкум. чӣ хелен ҳама тинҷай? амони худованди карим дар паноҳош нигаҳбон бошад. рости мо ҳам хело бекорем, ягон кор нест сай. равем сину сол 63 ягон деревня бошад равам. мутаассифона акнун дар бораи ҷойҳое ки мо бугӯ ягон каса тавсиятон бутем хеле ҷойҳо надорем мо бародари азиз ва ҳастаи ҷойҳое ки намояндагии вазорати меҳнат дар Русия қарор дорад, шумо мерен уҷа муроҷиат мекунен ва официални шуморо ба ягон кор таъмин мекунанд. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака. ростае ки регистратсия аз байн меравад. аз байн рафтани регистратсияра мо дар бораш фаҳмонда будем ба фикрам. дар ҳамин видео як 5-6 каси дигар дар ҳамин мавзӯъ савол додагиай. боз як видеои дигар мекунем, ба шумо мефаҳмонем. яъне полни бугӯй аз байн меравад? Не, ин хел нест. бо роҳу усулҳои худша дорад. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. праваи тоҷикӣ хати дар Россия. мошин бихарӣ барои ки кор дар таксӣ не, барои худат метавонӣ гашта. бале, ба праваи тоҷикӣ барои танҳо корои шахсии худтон гашта метавонед. праваи расистки танҳо барои кору фаъолият дар корай, чӣ коре ки набошад. набиева нависондай: салом Сорбон. ман 12 июл аз Россия баргаштам. патент надоштам. боз метавонам ба Русия равам. пеш аз моҳи сентябр агар бирен метавонед, чунки то моҳи сентябра иҷозат додагиянд бепатентҳо ё граница бигзаранд ё ки патент кунанд, ҳечшон намегӯянд мақсад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум. як савол доштум. шавҳари ман муддати чанд сол аст ки дар Русия чӣ хел кунем депортатсия шавад? илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб медодем. бешакӣ раҳмату сарбаланд бошед. барои депортатсия кардан ин ягон сабаб, ягон асос дар корад. мақсад барои барнагаштан наомадан хеле нестае ки шумо ягон ариза бинависонед ё ягон кори дигар кунед, ӯро депорт кунанд. қонуншиканӣ ки кард автоматӣ дар уҷа ба даст ки афтод депорт мешавад. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум бародар. мигратсиони да гости задам.
мақсади мондан кор кардан дорам, ягон илоҷ дорад. Гости не мутаассифона мигратсиони картаи работа дар корай барои кору фаъолият кардан. Рамазон Шерхонов нависонда. Салом ака. Ҳамин рост аст ки регистратсия намешавад дигар. Ҳамин хеле гапҳо ҳаст. Чикор кунем? Худо хоҳад видеои оянда дар ҳамин мавзӯъ мешавад. Интизор бошен, ҳамаша мефаҳмонем пура. Як нафари дигар нависонда. Салом, созен хубен бародар. Грузчик чанд сум нагуфтӣ? ҷое ки дина гуфтем Аякс ширкати корӣ ба кор таъмин мекунад, қабул мекунад. Мутаассифона дар ӯ рӯйхат грузчикӣ набудак. Исмоил нависонда. Салом ака. Мара 2019 ветварения кардагӣ будам. 5 сола. То 2024 ма проверка кардам. Бо то соли 2028 рустай. Барои чӣ? ин чиза метонен бирен дар ҷои шиноснома ва раводиде ки шаҳри Душанбе дар ҷойгирай муроҷиат кунен ва причинаша ба шумо мефаҳмонанд. Агар ягон причина ки надошта боша, мисол дар уҷа ба шумо биган, метонен ба посольствои Россия дар шаҳри Душанбе рафта муроҷиат кунен, яъне ки ариза пешниҳод кунен, ин масъалатона дида мебароянд. Баҳром Шоев нависондай. Салом акаи Сорбон. Яка писарора меган қонуни нав биромадай. Хизмат мебаранд яка писара. Ҳамин гап рост боша ё ки не? Ягон тағйирот ва иловаҳо дар бораи яка писар ба хизмат рафтан ё ки бурдан баромадагӣ нест ё ки ворид шидагӣ нестай. Чхеле ки пештар буд ҳамун хеле. Яъне ки яка писарҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Зиндаву сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.